Салому алейкум, бародарҷонони азиз. Ман афура бор кардесай, шумо боз нишон метиҳем. Борсон боша, оварда додан гирем. Имрӯз рӯзи ҷумъа, мошин раҳтӣ мешавад, насиб. Дуромадем, ягон савол дошта бошед, нависан гирем. Мана бор кардесай мошина, бачо, профессионал нагине, прямо эфир кардесем. Барои ҳамин класса зер кине, видеора поделиться кине, комментария нависе. Комментария нависен, класса зер кинен. Биромадем, ман чи ҷора нишон тиҳам, нависем, нишон метиҳам. Дуруни фура ё контейнера класса зер карда поделиться кинен. Ман шеха нишон додест, комментария нависем, бора нишон тиҳаме. Мана контейнер. Молодец, раҳмат калон барои класс. Хоб, бачаҳо, чӣ хел бор кардеса, ҳозир нишон метиҳам. Бо мана фура, фура дидесе, дута, ҳар душа бор мекунем, насиб. Имрӯз рӯзи ҷумъа, ҷумъа муборак шава. Хоб, мана дидесем, чӣ хел профессионально бор кардеса, бачаҳо. Хоб, кай рада мебироям гуфта навистам. Бародар, раҳмат барои класс ҳаматон. Ба насиб, имрӯз пага бор мекунем, 2 рӯз бор мекунем. Барои чӣ? Амо аккуратно бор кунем, барои ҳамин 2 рӯз бор мекунем. Имрӯз пага бор мекунем, баъд рада мебироям, мошин мерава. Ки бори срочно дора, биёрам, мезанам, мезанем, мерава. Дидеситом, чӣ хел профессионально бор кардеса. Шикастабора боло дазадеса, сумка пумкая поён дазадеса. Бор шумо ҳам хеле аккуратно бор кардеса, бачаҳо. Мана склад. Бародар, успеть мекунем, бор дошта бошем, биёрем. Раҳмат. Бо успеть мекунем, биёрен, мана мезанем, мерава. Мана контейнер, баъд унҷа склад дорем, склад мезанем, контейнер мезанем, фура пур мешавад. Қариб бар камтар ҷой гирифта мондагем, эҳтиёт шарт. Барои ҳамин хеле клиентҳо, ки срочно бор дошта боша, мезанем, мерава. Барои ҳамин камтар ҷой гирифта мемонем, эҳтиёт шарт барои шумоон ҳамина. Барои ҳамин класса зер карда поделиться кардан гирем видеора. Ютубда фирма Ширкент канал дорем, номеро ҳаст. Ман ҳозир дурини фура медорам, я илоҷ карда дурина нишон метиҳам. Mana shunimi? Mana u ketadimi? Раҳмат, майли, телефон кардан гирем, телефони ман кор мекунад. Хоб, мана дидесен, чӣ хел бор кардеса, майда майда бор кардеса. Стиральный, пстиральный боша, упаковка кардага поёнба, холодильник, молодильник. Мана бори стеклора инҷа гирифта мондагием, болода мезанем. Maşallah be, Nurlancan. Kesetani. Bulana. Bulana. Кадом ҷоя нишон тиҳам, ман гуфта, нависта, комментария нависен, нишон дода мегирам. Мана и шефи ҳамҷа. Бор бошад, лайк, лайк. Кадомтон мешиносед? Мешиносед, бортон бошад, ҳай. Мошин мана раҳбар баросода. Борое нишон метиҳам, мана ванна, холодильник. Ки борошонро мешиносам, мумкин. Тарафи Хатлон, тарафи тобеи марказ мебарем, Душанбе. Холодильник, молодильник. Дур омадем, лайка ҷиқида поделиться кардан гирем. Фурая нишон тиҳам яко. Шумо комментария нависан гирем, гиҷоя нишон тиҳам, фурая нишон тиҳам, бороя нишон тиҳам, чӣ бор кардеса, бачаҳо, вая мебинем. Хоб дуруни контейнера мебинен. Чӣ дар кора нависан гирем, ҳаракат мекунем ки ҳаму ин шумо иҷро кунем. Анами фура насиб бор карда шавем, оба рада меброяд. Шофёр дурун ба истодая, руками машем. Бачаи ёш шофёра, молодец. Ана ҳамин мошин рада меброяд, меравад. Ай тарафи Шолкова раҳти меше, телефон отключить мекунем. Хоб ай тарафи Шолкова мерем. Шолковский метро наздикем. Бортон бисёр бошад, территорияи Москва 100 кило, под Москва 150-200 кило. Бортон зиёд бошад, рафта мегирем, қабул мекунем, рафта мебиёрем, мезанем, мерава. Агар худтон биёренам, қабул мекунем. Ман ҳозир ҷои кор даем, имрӯз шаб кор мекунем, насиб свет пивет монда, бо пага кор мекунем, насиб баъд мошин раҳ ки мешава, мерава. Успеть кинетон, бортона биёретон, занем. Ё адрес бошад, адреса партиетон 100 кило, 200 кило, чанд кило бор дорем, бор мекунем. Комментария бошад, комментария нависан гирем. Мана ин мошино, легковой мошинои мо. Kilosini nechi puldan olib ketyapsizlar? Kilosini aka, xo'p, 40 rubldan 60 rublgacha olamiz, shu yukingizga qarab. Дастом ях кард, хунук. Барои ҳами дуруни контейнер нишон шавам. Мо мана бачаҳо дидесен, комментария нависен. Хуршед, Хуршед ама. Хуршед, Хуршед. Бародарҷонони азиз, комментария нависан гирен, ответ метиҳем. Хоб бо ҳаматон ба раҳмат калом мегӯем. Видеоро завершить мекунем. Прямой трансляция дастом ях кард, омад, бортон боша, алоқадаем. Аммо комментария ҳозир ман худам номери худамро нависта успеть мекунам, нависта метавонам, ҳозир нависта тонам, агар навис отключить шид ми чӣ шид? Нашид. Комментария ба ё видео фирма ширкет нависен, номерои мо меброя, ба ҳазур алоқадаем, рафта мебиёрем бортуна. Хоб мошин манам мондагем, бор кардеса, имрӯз пага бор мекунем, мошин рада меброя, мерава. Раҳмат калом барои эътиборотон. Омад ба пеш.